ассалому алейкум охирузома да бисо видео рӯй кесан ки бачаҳои тоҷикӣ ҳастанд ки хичона духтар карда дар Россия мераванд танфурӯшӣ мекунанд бисоршон намедонам чӣ кор мекунанд в итоги милисо қапидестаашон сиёнкашон кесай паспорта нишон десай бача одама хича нишон мета духтаре да мисол и хидозадо хичон уже пастанд и ранги одам ё хичон уже пастида ё уже пастанда не ки бо ё мисол пасти хичон ку майла бо миллата паст задисан баъд и хидозадаи и милисои Россия ки сиёнка кесан по сути во набояд сиёнка кунанд партованда мисол утари и хали одамое ки ранги инаи хидозадои хидмо мераванд и тари дар Россия хе миллион не ки ваё дига национальнесян рысани халян да куни ҳам милиса чӯ мезананд ки ҳам хали сиёнкашон кунанд партова а инои мо ки боша и хидозадои мо тоҷиканд чизе мефорашон кардесианшон партофтесианшон миллати